ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Саудо ТВ 01. Навори опело ҳай, бо диққат тамошо кунед. Саросима нашен, ҳамаш опел навор кардем. 9 дона 8 дона опел баҳри шумо. беҳтарин опело ҳай, тамошо кунед. рақамҳоро мегзорам барои реклама. хона, замин, мошин, квартира, техника, пара чизе бошад дар WhatsApp муроҷиат мекунем. реклама қабул мекунем дар YouTube, дар TikTok, Instagram. 8-9 дона мошинай маркаи опело. опел хар бошен, навора тамошо кунед. число 8 июли соли 2025 сол, навори тоза. дар таги комментария видео менависем аз кадом маркаи мошино зубор навор кунем. 3-4 рӯзае ки рӯбаро навор кардем мошинора, фақат як маркаш Советскио, Nexio, опело, Toyota бисёртар опел хостан мондем. далши бо комментария ҷалб мекунем. бачакои азиз, гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон бо ширкати Акай Хисрав ва Акай Улуғбек зиёда аз 5 сол мешавад оиди ҳамин системаи граница кор ва фаъолият мекунад. нафаре ки дар Москва, Московский област кор фаъолият мекунен ва хоҳиши гузаштани сарҳад дорен, пас ду ширкат дар хизмати шумо мошинои комфортни шуморо аз ҷои омада мегиранд. аввалаш худованд бурда сох саломат бармегардонад. марамат аз номи канали мо ба ширкати Акай Хисрав Улуғбек занг занед ба дили пир ба ҳаматон роҳи сафед. дӯстони азиз, дӯстони азиз, Opel Astra F дар кузуфи караван. сезони караванҳо ҳай, коркори караван мешавад. ба ҳам хотир навор кардем. бинен ноҳияи Калхозобод, адрес 93 сол, соли барориш. объёмаш 1.6 простой караван универсал. коробкаш механика, ҳаракат мекунад ба газ, ба бензини газ. 27 нарх савдои соз дора. савдо дар болои капот. ҳуҷҷат 10 моҳа дора. мотор, коробка, ходовойша мега ки 100% ҳай, камбуд надора. WhatsApp шона мегзорем. рақамҳои ахириш 7526 аз номи канали ма Саудо ТВ 01 занг занен. ҳастай бо канали мо Саудо ТВ оригиналаш дар оҷа фақат хонаҳоро навор мекунем. дар Саудо ТВ 01 боша мошини хона бачаҳо. хулас оиди ин мошин занг занен. 27000 сум, 93 сол. Астраҷи харо, Астраҷи Хечбек марамат 2006 сол, 68000 аз учёт синмат кардагиай. душанбеда қарор дорад. 2006 сол, толка бензин, 1.6 механика, краска заводской. мошин нозада 1 сол пеш омадагиай Тоҷикистон мега. дискоҳо опс, балоно пачка, ҳуҷҷат солона. утилизация дорам, моторш 1.6 инжектор. бештари маълумот тариқи WhatsApp рақамҳои 0770 мордай фасон қаду қомати зурхати 2006 бачо. 2006 сол, 68000. Астраҷо беҳад мошинои боқувватан, темболи мотораш инжектор будааст. маълумоти пурраша бигирен. лайкоту намонен, навора бо диққат тамошо кунен, саросима нашен бачаҳо. комментария кунен, навор маъқул шид нависен ки ба пеш Саудо ТВ 01. Opel Astra F дар кузуфи Хечбек. нигоҳ кунед ака. мошина дидесен 29500 мега. бо диққат адресро гӯш кунед ака. дискоша бинен, краскара бинен. 95 сол, 29500 сум. газу бензин, 1.6 механика, 4 балон нав, лабавой нав, краска нав, мотор дуд намекуна, масла намехӯрад, чашкаҳо ободай, ҳуҷҷати солона дора. салоншам тоза ҳай, утилизация дора. танировка 10 рӯз дига мондагиай. хулоса мегири ҳай мекунӣ. нархи ахир шай бародаро 29500 сомонӣ. дар 29000 метавонӣ амира бахарӣ. занг мезанен аз номи канали мо Саудо ТВ. иншоалло бо арзонтон мекунам. успет кунен. Хечбеки тоза ҳай, айдас натен. мордоҳои фасонишқатӣ. Opel Astra F дар кузуфи караван. 98 сол. караванҳо 91 то 98 бромагиай, яки последний выпуск. номери транзит 29700 сум. душанбеда бензини холӣ, 1.6 механика.
мошинча мега дар ҳолати хуби техникӣ, ҳолати техникида қарор дорад. 98 сол, бензин холӣ, мотор, коробка, ходовоиш зурай, 4 баллонаш навакай мега, 8 моҳа ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. Харидори серьёзно занг занад Саудо дар пеши мошин дар канали Саудо ТВ рекламагузориш регай. Марамад омада мошина бинен, транзити тайёрай бигирениш. Кадом метавонед любители караван бошен, агар ина марамад занг занед далчи бо караванҳо ҳастай бинен. Бо диққат навора нагзаронда тамошо кунед. Opel Astra дар кузови караван 97 сол. Анаиш беҳад тоза дӯстон. 37 мега 97 выпуск. Газ бензин будааст, 1.6 механика будааст. Мошинча ба тамоми санъат шай. Ягон ҷош варид кафидагӣ надора, утил дора. Саудо дар пеши мошин беҳуда ради интерес занг назанед дӯстон. ина марамад дар 37 каравани состоянии чоткаи тоза метавонед бихаред. аз думи сомонаи Саудо ТВ 01 метавонед дӯстон занг бизанед. лайкотона монед дӯстон. навори беҳтарин шид. лайкора гузаронед, дар канал обуна шен. шояд ки ҳамин канали мо сабаб шава ягон хонаи арзон, ягон мошини арзон аз канали мо бихарен, чунки мода бисёр арзоноша роӣ мекунам. Opel Astra дар кузови караван. ҳамин навори каравано шид. медонем бачаҳо, бовар кунед, гарени караван қабул кардем. 98 сол, душанбеда қарор дорад. 33 000 сомонӣ мега. фақат бензин, 1.6 механикача. ассалому алайкум мошинхаро мега, караванхаро аз ҷумла. караван дар ҳолати хуб қарор дорад. 33 мега, 98 солай. состоянии созай, документ, утилизатсия дора. балонош зур. биши фақат ҳай бикун мега. краскашам ходовой, хеле краскаҳо ходовояй. яъне 33 боз муомилаи соз карда мешава. мошинотона ҳаракат карда адресоша пирра роӣ кунен. баъдан вақте ки сурат мегирен, баракӣ бигирена, аммо имконияти видео боша, видео кунен. натонен агар сурат гирифта роӣ кунен, хушру сурат бигирен ки аммо рафти видеода мардумда, яъне ки дар тамошош маълум боша. Opel Astra караван. кузов универсал, 2009 сол, 68 000 сомон. толка бензин, 1.6 механика. мошинча тоза ҳай. ҳолаташ ранги вагон монитор дора. обшивкаҳо даридагӣ надора. краскаш тоза, балонот чотка, дискои фасон, қадду қомати фасон, краскаи сиёҳ. как вагон. аз учёт синимат кардагӣ, транзит тайёр, тонировка дора, документ дора то охири сола. бештари маълумот тариқи рақамҳои WhatsApp 75 78 ахир шай. аз думи канали ма метавонед дӯстон занг занед, иншоалло бо арзонтон мекунам. 68 000 сомонӣ, соли барориш 2009 сол дӯстон. успет кинен асраш тузара айдаст натем бачаҳо азиз. Зафира, Opel Zafira 2007 сол, 65 000 сомон, транзит тайёр. шаҳри Душанбе, толка бензин, 1.8 механика. ассалому алайкум мардуми Зафирахар мега. мошинча тозаҳакай, оилавӣ гаштагӣ мега, фақат навай. мотор, коробка созай, ходовой чотки, утил дора, техасмотор 1 моҳи дига мондагӣ. марҳамат биёен бинен, маъқул шава бигирениш. 65 000 мегем, 2007 сол. дӯстон, имрӯза навори мо ба 8 дона мошин тамом шид. чӣ маркаи мошине хоҳиш кардем, ҳаракат кардем, мондем. дарчи комментария ҷалб мекунем. аз кадом маркаи мошинот дар кораи комментария кунед, худо хоҳад зубор навориш мекунем. лайкотона монен, барои реклама муроҷиат бикунед, дар канал подписатсия кунед, фикротона ҳатман баён карда монед дар комментария бачаҳо.